свол ҳукми хӯрдани хӯроке ки барои иди насрониён омода шудааст чист ҳукми қабул намудани даъвати онҳо ба хотири ҷашни таваллуди исо алайҳисалом чист ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор ҷашн гирифтани идҳои нави пайдошуда ба монанди иди мелодии насрониён яъне мавлуди исо алайҳиссалом иди наврӯз ва иди меҳргон ва инчунин идҳое ки мусалмонон эҷод кардаанд ва монанди мавлуди паомбар с л л всам дар моҳи раббиулаввал ва иди исро дар моҳи раҷаб ва ғайраҳо ҷоиз нест аз он хӯроке ки насрониён ё мушрикон дар мавсими идҳояшон омода кардаанд хӯрдан ҷоиз нест инчунин қабул намудани даъвати онҳо ба хотири ҷашн гирифтани он идҳо ҷоиз нест зеро қабулнамудани ин гуна даъватҳо боиси ташвиқи онҳо ва эътирофнамудани ин бидадҳо мебошад ва ин сабаби фиребхӯрдани нодонон мешавад ва онон гумон мекунанд ки ин кор ҳеҷ бокеъ надорад алло субҳанаҳу ватаоло донотар аст